салом дӯсти азиз, ба гурӯҳи шахсони муваффақу ҳамфикр ва лоиҳаи рақами 1 дар тамоми Осиёи Марказӣ Faberlic Forever хуш омадед. имрӯз ман ба шумо дар бораи имкониятҳои бонуфузи ширкати Faberlic маълумот медиҳам. ҳангоме ки шумо дар ширкати Faberlic ройгон аъзо мешавед, ширкат барои шумо онлайн интернет мағоза туҳфа мекунад ки 10,000 намуд маҳсулотҳоро дар худ дору аст ва шумо ана ҳамин онлайн интернет мағозаатонро 3 намуд имконияти асосӣ қати истифода бурда метавонед ва биёед мебинем ки ин чӣ имкониятҳо ҳастанд. якум, шумо метавонед ки ҳамчун харидор аз ширкат маҳсулотҳоро харидорӣ кунед, он чизе ки аз мағозаву бозор мехаридед. аммо дар Faberlic харидор аз ана ҳамин 10,000 намуд маҳсулот чизеро ки барои худ харидорӣ мекунад 20% тахфиф мегирад ва боз туҳфа мегирад ва боз маҳсулоти босифат мегирад. мехоҳам хотиррасон кунам ки маҳсулотҳои ширкати Faberlic сертификати ҳалол доранд ва дар ягон намуди ҳайвонотҳо тестироват карда намешаванд ва боз дар ширкат ҳаст дуюм намуд фоида, яъне дуюм намуди имконият ки ном дорад фурӯшанда, шахсияте ки маҳсулотро аз ширкат харидорӣ мекунад ва дар дигар одамон бо нархи каталог мефурӯшад. фурӯшандаи ширкати Faberlic агар дар давоми як каталог 50 балл боло анҷом диҳад, аз каталоги баъдӣ тахфифи ӯ 20% неву 26% мешавад, яъне тахфифаш болотар мехизад. ва боз яъне фурӯшанда шахсияте аст ки аз ҳисоби он чизе ки вай мефурӯшад дар кисааш кисапули кор мекунад. агар ки шумо 100 балл анҷом додед, дар ширкат шумо вип консултант мешавед. 19 сомону 80 дирам маблағатон мегузарад дар ҳисобатон. як маҳсулотро 70% арзон мегиред ва боз дар лотареяҳои гуногуни лоиҳаи мо иштирок мекунед. ва боз дар ширкати Faberlic ҳаст сеюм намуди имконият ва беҳтарин имконият ки ном дорад бизнес бо Faberlic. барои бизнес кардан дар ширкати Faberlic ба мисли дигар бизнесҳо маблағи калон сарфа кардан дар кор нест. барои бизнес кардан дар ширкати Faberlic хона ба хона гаштану бор фурӯхтан дар кор нест. барои бизнес кардан дар ширкати Faberlic шумо танҳо як кор мекунед, азизони дил. танҳо одам даъват мекунед ва ба ин одамони даъват кардаатон имконият медиҳед. киро даъват карда мешавад? ҳамаро, тамоми одамоне ки шумо мешиноседу ин шахсиятҳо дар хонаашон либос мешӯянд, пасуда мешӯянд ва хона уборка мекунанд. ана ҳамин шахсиятҳоро шумо даъват менамоед ва чизе ки онҳо аз ширкат харидорӣ мекунанд, яъне чизе ки аз мағоза мехариданд, ҳамин чизҳоро дигар аз Faberlic харид мекунанд. ва ҳамин хел чӣ қадар одамони гурӯҳи кории шумо бо ҳамроҳи шумо харидашон зиёд шуд, ана ҳамон қадар дар ширкат бал зиёд мешавад ва чӣ қадаре ки бал зиёд шуд, ана ҳамон қадар фоизнокӣ, яъне аз 3 то 23% даромади шумо зиёд мешавад ва чӣ қадаре ки фоиз зиёд шуд, ана ҳамон қадар низ даромад зиёд мешавад. дар Faberlic азизони дил даромаднокӣ сар мешавад аз 3 то 23%. ҳангоме ки шумо бо гурӯҳи кориятон 3000 балл анҷом додед, шумо директор мешавед ва директори ширкати Faberlic дар давоми 1 сол 18-19 маротиба ҳар 14 рӯз, ҳар 21 рӯз аз 3,5 то 4,500 сомон даромад ба даст мебиёрад ва лоиҳаи бонуфузи Faberlic Forever тайёр аст ки шуморо кӯмак намояд ба ин мақсадҳои неки худ дар зиндагӣ бирасед. саломату сарбаланд бошед.